пешгирии сактаи дил, яъне инфаркти дил вуҷуд дорад? Биёед мебинем ки ташкилотҳои ҷаҳонӣ оид ба тадқиқот ва табобати бемориҳои дил чӣ гуфтаанд. Федератсияи ҷаҳонии дил, ҷамъияти байналмилалии кардиология, ҷамъияти байналмилалии атеросклероз, ҷамъияти байналмилалии тадқиқоти дил, ҷамъияти кардиологияи Аврупо, ҷамъияти кардиологияи Россия, дар ҳама ташкилотҳои кардиологӣ ва дар китобҳо омилҳо ва сабабҳои асосии сактаи дил навишта шудаанд. Мо барои пешгирии сактаи дил бояд сабабҳо ва омилҳои асосии сактаи дилро бартараф кунем. Барои пешгирии сактаи дил ба кӣ маслиҳати духтури дилшинос лозим аст? Якум, одамоне ки гирифтории бемории диабети қанд ҳастанд. Дуюм, одамоне ки бемории фишорбаландии шариёнӣ доранд. Сеюм, одамоне ки наздиктарин хешованданашон гирифтори бемории шимии дил, сактаи дил ё ин ки стенокардия ҳастанд. Чорум, одамоне ки тарзи ҳаёти камҳаракат ва одатҳои зиёновар яъне тамоку ва алкогол бисёр истифода мебаранд.